салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умедворум ҳамаи шумо хуб ҳастен. Дӯстони азиз, боз ҳам бори новинка омадагиай дар бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор, нуқтаи савдои Заррин. Бинен чӣ куртапӯчаҳои фасон овардиян, ҳамашонам хе украшенидор сангоира бинен чӣ наздик задагиай. Ҳамаш бо сангои Сваровски, бо сангои хамелеон. Нархошон чанда ин ёра? 180 сомон тамошобино. Бинен размеро ҳастая? Аз 46 то 52 размер дора. Бинен фасонша мана почашкати беҳад хушрӯ. Ана баъдан духтарако анаи дарозош ҳастай платьё. Ино чандан? Ламиражай мана 250 сомон. Мана бинен духтарако қафошам нишон чи? Қисми қафоша бинен. Қафошда нигин надора. Аз қисми пеш ҳанамхе украшения нигиндор, осинакошон нигиндор. Ино размерошон чандан? Мана ино то 56 размер ҳаст духтаро. Касседа дар курай марҳамат. Бинен чӣ куртои хушрӯ доранд. Нависен бо шумода сурат мепартоянд. Ай кадомеш ки дар курайтуна бо шумода сурат мепартоянд. Иҷа курта бисёр овардагиян. ҳози дарафти навор бо дигарошам нишон метем. Боварӣ дору маҳқултон мешавад. Ба ина платьёшона бинен духтаро. Чӣ платьёи дарози хушрӯ. Ино чанд сом? 280 сомон. Стили чеченка меган духтаро. Мана инам расветка дора духтарако. Нависеншона бо дигарошам сурат мепартоянд. Ана баъд бо аз ин дарозоша ям куртапочай. Ана тамошобино ина почадор бо брюкдор. Марамад размерои калонам дора. И чанд сомай? 200 сомонай. И то чандай размерош? То 58 размер ҳастай. Мана ҳам қадошон дарозай ҳам брюк доранд ҳамроҳшон. Иноям расветка доранд. Шумо нависен сурат мепартоянд. Мана бинен чӣ хушрӯ куртои фасон. Ана баъд духтарако бо борои новинкаи ҷа бисёрай дарафти навор ҳамаша якта ба якта шумода нишон метам. Тамошо кунен. Мана касухои новинка. Ино чанди? 250 сомони. Ира бинен хушрӯа качестваш зур. И новинкаяй. Мана духтаро боям хе блеск дора. Мана бинен чандта расветка дора. Размерошон чӣ хела инура? IS то 3XL размер ҳаст. Ина расветкаҳошон. Мана иниш духтаро матовишай. Ана уе ки нишон додем камака глянц буда. Блеск дош. Ина инош бо матовиёшай. Мана расветкаҳоша бинен. Иёш чанд сомон? 250 сомон. Качествашда гап нест духтаро. Хушрӯ. Ини бо стилиш дига хел фасонак. Аз инам чандта расветка овардагиай. Бинем бо қафошам хе вай кадагиай. Фасон кадагиай. Ишам 250? Мана инаи модели новинка бу. Марҳамат духтаро. Бинен иям 250 сомон. Гучая ина. Ай гучи чанд расветка будай. Алакай намхе болопушои баҳорона омад дар нуқтаи савдои Заррин. Духтарако беҳад интихоби зиёд. Марҳамат касседа дар корай нависем бо айно шумода сурат мепартоянд. Доставка доранд. Касседа доставка дар корай. Ана баъд ҳози бо дарозтаракошам нишон метема. Ина қисми болора бинен. Инош дарозанд. Дарозош чанд сомай? Иҷа моли Турсия ҳастай 250 300 400 380 ҳар хел нархҳои. То чандай? Духтарако турецки кожанко доранд аз 250 сомон то 380 сомона. То 380 400 сомона. Шумо бинависен. Ҳамаша расмошона мепартоянд. Ина пиҷакам доранд. Ина хел плашои спандексам доранд. Ина минаму дора бинен чӣ хушрӯ. Ҳаминода бо шумо нависен духтарако. Расмошона хушрӯ када дар WhatsApp равонтон мекунанд. Тамошобинони азиз, двойка бо омад. Бинен чандта расветка двойкаҳои хушрӯ. Ино чанд сом? Ино 250 сомон. 250 сомон. Алакай моделои баҳорӣ духтаро. Мана бинен чӣ хушрӯ. Юбкашам ҷудогона шумо
дигар чизокати мепушен, фасон мебиёя, при сравнёи фасоноя. Дидед, материалаш аҷоиб. Баҳорона, дарози хушрӯ, 250 сомон. Стандартай размерашон? Мана, стандартай размерашон. Бинен, қа хушрӯ. Партфта места, юбкаш хилча, хушрӯ места. Ана бад двойка бо. Мана, стойка варадни касе да кор боша. Бинен, духтаро, нархш чандайра? Ина и модело боша 200 сомон. Аз инам расветка дора, шумо нависем, бо шумо да сурат мепартоян. Духтарако инчунин распродажа дора, на? То охири набор ма тамошо кунен, распродажаи бо зури зур ҳаст. Нишонтон метиҳем, метонен интихоб кунен, доставка мекунанд. Беҳадам распродажашон зурай. Анаи сабшам чандта расветка дора, 250 сомон ай тамошо бино. Остиноша бинен, остинош хушрӯ, мана фонарик, спушенные плечики. И бо дига хелая? Ҳаму сабза бинен, ҳаму дига рангш. Мана. Фасон 250 сомон. Расветка бисёр доранд духтаро, шумо нависеншона сурат мепартоянд. Баъдан ино двойкои фасон. Аз инам чанд та расветка нархш чандай? 280 сомон. Бинен қисми қафош дарозтарак омадагиай. Мана расветкошон ҳамаш хушрӯ. Мана расветкош ҳамаш фасон. Диден духтарако, каседа дар кораи материалшам хушрӯбай. Хичам аҷоиботай стилш. Ана двойкоҳо. Двойкора унаварда нишон дода будем. Бо омад духтаро. Мана аҷоиб. Ит нархш чандай? 200 сомонай. Бинен хамилёнай рангаш алиш мешава. Мана двойкаи 200 сомона. Моделои новинка. Ана моделои арзонуш агар духтаро дар кор боша 180 сомон. Мана дарозошай. Иё 180 сомон расветка дора. Шумо нависеншона бо дигар расветкошона сурат мепартоянд. Ана двойка духтаро, аз и двойкоям тамом шуда буд. Бо омад марҳамат каседа дар корай биёен духтарако. Нархшон чандай? 300 сомон. Курташам ҷудо мепушен духтарако. Вайшам ҷудогона мепушен кожанкачаша. Мана кожашам хушрӯи мулоимакай. Шох нест духтаро. Марҳамат метавонен ки биёен бо айпеш хитон бинен. Иҷада бо кожанкои фасон доран. Ино чандаан? 380 сомон турецки духтаро. Сета расветкаяй, нависеншона расветкоша, суратоша мепартоянд. Ана и моделош чандай? Мана ин модел 350 сомон турецкиян. Плашовка, витрёвка духтаро. Аз инам се ранг ҳастай. Ана кожаниё, иноям туркиёи якум сортан. Нархошон 400 сомон турецки якум сорт. Каседа дар кораи духтарако марҳамат метавонен ки биёен бинен. Мана варианти классическиам доран. Нархш чанд майра? 300 сомон классикаш. Размерашон чӣ хелаан ҳаминора? 48 то 56 размер ҳаст. Ба ҳазур биёен духтаро интихобтона бикунен. Як бор дига такрор мекунем. Наворе ки ҳозир мебинен аз бозори Корбонай, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, 3 қатор. Нуқтаи савдои заррин духтаро. Интихоби хеле зиёд дора. Ҳамаи нархошон арзонай. Бо тез распродажа карда пешниҳод мекунанд бо нархҳои дастрас. Бадана иёра духтарако. Иёра бинен духтаро. Чихе хушрӯ. Мана қадошон дароз. Ино чӣ тавре ки гуфта будам дар унавор $100 буда. Ҳозир 900 сомон шудагиай. Инам ино турецкиян якум сорт. Марҳамат каседа дар кораи размер доран. Нависеншона доставка мекунанд. Агар хоҳен биёен бо хутон айпеш бинен, муқоиса кунен. Борошон ҳамаш моли туркӣ оригинал. $100 буд. Ҳозир боша аксияда 900 сомон шудагиай. Ана бо киртои новинка овардан. И киртотон чанда? 250 сомони киртора бинен. Чихе киртои хушрӯ.
интихобшон зиёд марҳамат ина расветкаҳо ҳастай то размери 58 ҳаста ҳастай. то 58-60 размер доранд. марҳамат каседа дар кораи духтарако биёен бо айпеш хитон бинен ба ҳастана ин модела инош чандан 250 сомон мана 250 сомон. ина украшенияи сангоша бинед материалшам фасон сангчоошонам ҳамашинам хе киртои 3D ам бигем мешава гулошон ҳамаш мхе зинда метован беҳад сифати материалшам нақ сифати сангчоошонам. ана ин модела бисёр мепурсидан. марҳамат и чанд смай 250 сомон духтаро диден чихе модели хушру Versace то 56 размер ҳаст. омада бо айпеш бинен аз инам расветка ҳаст духтаро мана 250 сомон беҳтарин нарх барои намин намуд куртои фасон. ана бо халат чанд будай Versace ра и чанд сом? халаташ 280 сомон духтаро мана то 60 размер ҳаст. ба ҳазур омада интихоб кунен. мана сабзи талхабаргам доштиян аз ин модел хушру метова бинен сабзша. баъд Versace ҳаст анамихе куртаи фасон и чанд сомон? 250 сомон анаи Versace. ана баъд бо духтаро дариҷа ҳаст дигар намуд куртаҳо бори новинкаи материалаш чиай? мана материалиш нағзакак духтаро баҳорӣ фасон ранги ипек метова ай дургулша бинен. нархиш чанда юра? иноям 250 сомон то размери 60 духтарако ҳастай. пешакошона бинен чӣ хушрувак скромни украшения кадагай фасон метова ай наздик хушру метова духтаро. марҳамат хитон бо биён як маротиба бинен. инчунин ҳастай намихе абая халат гӯя меша мана стилоша бинен и чанд смай 280 сомон модели новинка духтарако. аз ин чандта расветка ҳастай мана расветкаошон бисёрай. марҳамат метавонем бо бинен инамино расветкаи ҳаминае диден сафед бежави сиё хулоса интихобшон бисёрай. ина ин моделиш ҳастай бе санг бе ҳичи иёш чанд сомон? мана ино 180 сомон. иноям ҳамхе дарози хушруван то 60 размер ҳаст духтарако. марҳамат метавонен ки омада бинен ай пеш интихобшон бисёрай ҳамаша чизе ки дар амҷа шумода маъқул шидагию наворда хушру дида натавонистен ман рақамашонам мемонам худи савдогарда нависен шумода сурат мепартоянд ба ҳазур метавонен интихоб кунен доставкатон мекунанд. ба духтаро распродажа ҳаст духтарако бинен чихе распродажаи фасон дар нуқтаи савдои зарин шумора интизорай бо нархҳои арзон. инамино двойкаян кожниян. нархшон чандай? 150 сомон. диден брукошон кати хичон кожни мулоимаки хушру. марҳамат чандта расветка дора шумо нависеншона бо суратон мепартоянд. баъд инчунин анами киртоошонам аксия шидаи лапша ино чанд сом? 150 сомон лапшо. мана хоҳишмандо беҳад фасон двойкаҳо ҳастай турецкиёшона арзон кардан. двойкаи туркии тоза нархиш 150 сомон ҳамроҳи брюкшая бо ин расветка доштаи тамошобино бинен чихе хушру расветкаошон кати шумо метавонед бо нархи арзон гирен. ишам 150 духтаро ира бинен бо ин жемчугдоруш чихе хушрува 150 сомон. марҳамат дариҷа бо кардиганошон иёям ай 300 боло будан ҳозир чанд сомон? ҳозир 150 сомон. расветка доре на ай кардиган духтарако ай кардигано расветкаш ҳастай каседа дар кораи нависеншона сурат партоен. ана жемпирча 120 сомон материалакш нағзакай. баъд ана курткарам мана курткарам арзон кардан мехиш ҷудо мешавад 200 сомон. таро ина миёям двойкаян хеле курткача баринаю брук дора як дона мондай нархиш 150 сомон 180 200
буд пеш, ҳозир 150 сомон распродажада. Баъд ина аҳамиятият спортстилои чихе хушрӯ. Ё чанд меян? 120 сомон спортстила бинен духтаро чихе бо ҳамаш расветка дора, размер дора, хушрӯ ҳамроҳи брукошон. Нархшон 120 сомон двойкаян. ҳамроҳи брукошон. Мали набиша бинен чихе хушрӯ. Хулоса духтаро, чи распродажа мехоҳен, чи бори новинка мехоҳен, инами нуқтаи савдои зарин биёен. Беҳад буракои хушрӯ дора. Инаи двойкая на? Инаи вилветои двойка 120 сомон ай духтаро. ҳамроҳи брукошонанд. Диден? Брукошонам хушрӯай материалош. Хичонам набинен? И материали чи намешава, шута мепушен, туничкаи дар рӯзак меиста. Ина 80 сума кардиган астай. Мана материалшон ғавсакай, мана замокати 80 сомон. Большмерка спортстил ҳастай, начосдор. Нархш 150 сомон. Размерш большмеркаяй. Анами туничкора духтаро мо навор доштем. Дарав тамом шид. Ина бо овардан духтаракоида ки нарасида буд, марҳамат нависеншона. омадагиай ҳаммада размер омадагиай биёен, ё хутон биёен ай пеш бинен, ё ки дархост кунен доставка мекунан. Ира светкоша бинен чихе хушрӯай. 80 сомон турецки туничка. Мана ҳоҷма ай наздик материалша нишон тиён духтаро. Хушрӯай материалшон мана. Аҷоиботай духтаро. Ҳечи намеша ино катушки намезанан. Ана баъд безрукавкорам арзон кадан. Ино чанд сум? 120 сомон безрукавкара бинен чихе хушрӯ. Расветкашам, хитчам. Мана плашовка доран. И чандай? Ина плаши хушрӯ 180 сомон распродажада. Ё мисол яктаи дутаи мондагиан ҳамаш бораи қиматиай. Барои авай распродажа кадиян. И чандай? Манаи ангорка 3/4 вайш остинакаш 130 сомон. Алпака. Ё қимат будан духтаро. Мана платяи турки джинсовка 150 сомон. Джинсай духтаро. Таи джинси гулдор. Инаи кирто турецкиян духтаро 120 сомон шидагиай бинен. Аз ин модело мо мефурӯхтем пеш 350 сомон буд. ҳозир 120 сомон. Шушта мепушен духтаро, ҳичи намешава. Беҳад хушрӯай. Анаи намудо большмерка турецки ҳамроҳи брюкуш. Нархиш чанд шидагиай? Ё 350 будан, ҳозир 250 шидагиай. Размериш калони хушрӯай. Ана баъд бо ҳастай юбкаву амхе кофта двойка турецки. Нархиш инаи двойко диден 150 сомон шидагиай. Сиёша бинем бо чихе хушрӯ. Сиё сери. Манаи ҳамаш фасон. Нархшон 150 сомон. Ина хушрӯ чихеле агар надида бошен дар навор метонен нависен. И двойкаш 120 сомон бруккатяй. платёи спортстил духтаро 120 сомон. Марҳамат, дарози хушрӯванд қадошон. Ана иҷада бод доран. Иам двойкаяй? Ана духтаракое ки бамбук пурсида буданд, марҳамат, ина брукушкати 100 сомонай. Диден? Расветкош ҳастай. Ана баъд жимпирчаако овардагиан, на? Двойкара бинен 200 сомон турецки тоза. Размериш калонай. Чанд сум? 350 сомон буд, ҳозир 200 сомон шидагиай. Инчунин жимпирчаако омадагиан, марҳамат, турки. Нархошон чандай? 120 сомони жимпирчакора бинен духтаро. Ина кадомиша мегирен 120 сомони шидагиай. Размерошам ҳастай. Расветкошам ҳаст. Расветкои хушрӯ. Як бор дигар такрор мекунем ки ҳамин наворе ки мебинем духтаро аз бозори Корвонай тарафи Тиллобозор 7-ум дарвоза 3-ум қатор нуқтаи савдои Зарин. Ё чанд шидагиан? Духтарако ё 150 сомон. Ҳамхе блузка жимпир.
اینا 220 بودن از 150 شدن. بعد نه بیزور کفکاشون خوش رو ای چند پلای 130 سومون الپاکای материалش. بعد туничка доран мана. И туничка чанде? 80 сомон туничка да гап нест. Хтаро марҳамат метавонен ки дархост кунен. Ана ёям фасоная. Ёра чанди мефуршен? 120 сомони ангоркои хушру. Ина. Барои арӯсо хушручай. Ина материал шай пеш нишонтон тим духтаро. ҳичи намешава ин материал. Мана бо жемчуг дора. 120 сомон. ҳози нархи вай ҳами қаяй. Як ртай тунук. ҳози боша 120 сомон шумо намо безрукавкаи ангуркара мегирен. Иш боша бо 80 сомон ай духтаро. Диден чӣ хушру. Хулоса чӣ распродажа, чӣ бори новинка. Ҳар он чизе ки ман имрӯз аз нуқтаи савдои зарин шумода нишон додум. Бо нархҳои беҳтарин пешниҳод шудагиай ҳамаш новинкаян. Шумо бо нависеншона бо шумода сурат мепартоянд. Касе ки доставка мехоҳад, касе омада худаш бора дидан мехоҳад, марҳамат бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7-ум дарвоза 3-ум қатор, нуқтаи савдои зарин. Биёин, хуш омадед.